дар бораи нобиғаҳои футболӣ ки гӯем чанд ном пеши чашм меояд, вале яке аз онҳо Жозе Мауриньо мебошад. Бо донишу фаҳмишаш барои муайян кардани бозингарон ва трансферҳо Мауриньо карьераи худро зеботар сохтааст, аммо бузургони футбол ҳам ба иштибоҳ даст мезананд ки имрӯз оидааш ҳарф хоҳем зад. Дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. Дар 1x регистрация осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди тачфуд. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. нахуст оиди Де Брюйне ҳарф мезанем. Вақте ки ӯ соли 2014 тарки Челси кард, касе фикрам намекард ки чӣ қадар бозингари бо маҳорат аз даст меравад. Мауриньо ба ҷои нигоҳ доштани ӯ Де Брюйнеро раҳо кард. оқибат ин футболбоз бо маҳорати беназираш борҳо қаҳрамони премер-лига шуду муҳаррики асосии Манчестер Сити. Пасҳои дақиқ, зарбаҳои ҳадафрас ва нигоҳаш ба бозӣ рақибонро дар ғафлат мегузошт. Инҷо аниқ иштибоҳи бузург аз сӯи Мауриньо сар задааст. фурӯши Де Брюйне ва тарки Челси кардани ӯ ягона иштибоҳи Мауриньо нест, чунки ҳикояи Муҳаммад Салоҳ ҳам қариб ки ҳамин хел аст. қарори Мауриньо барои иҷора додани ҳамлагари мисрӣ хато буд. Салоҳ дар ҳайати асосии Челси ҷой нагирифт, зеро он ҷо ситораҳои зиёд буданд ва баъди чанд вақт Челси ӯро ба Рома фурӯхт. Аммо касе фикрам намекард ки Салоҳ бо рушди малакаи худ ва бозиаш то ин сатҳ мерасад. шоҳи мисрӣ легендаи Ливерпул гашт ва рекордҳои имконпазирро бо мерсисайдиҳо сол то сол аз нав навишт. ана аз қарори Мауриньо оиди Салоҳ бошад, мухлисон то ҳол дар ҳайратанд. Ромеру Лукаку ҳам шабеҳӣ ба Де Брюйне ва Салоҳ дорад. ӯ маҳз баъди тарки Челси кардан худро ба ҳамагон ошно кард. вақте ки Лукаку соли 2014 тарки Челси кард, лондониҳо аз чӣ даст кашиданашонро намедонистанд. Мауриньо ҳамлагари белгиягиро аз даста гусел кард ва мухлисон то ҷое аз ин қарор норозӣ ҳам буданд. ана Лукаку дар Эвертон ва Манчестер Юнайтед ба худ обрӯ ҷамъ оварда ба Челси бозгашт кард. ҳоло ӯ аз иҷора аз дастаи Интер баргаштааст ва дар карьерааш қарори Мауриньо бадтарин муносибат ба ӯ ба ҳисоб меравад. ҷой надодани Бонучи дар Интер як мисоли дигаре ки Мауриньо ояндаи бозингарро надида ӯро аз даста ҷавоб додааст. замони дар Интер буданаш Мауриньо ба Бонучи бовар накарда буду ба дастаи Барри соли 2009 гусел кард. Мауриньо хаёлам намекард ки Бонучи дар оянда сутуни устувори Ювентус мегардад. маҳорати дарки бозии Бонучи, малакаи лидерӣ ва саҳм дар ҳамлаҳо ӯро дар мунтахаби Италия ҳам ивазнашаванда сохт. ана иштибоҳи калони Мауриньо ба назари аксари коршиносон ин ҷавоб додани Златан Ибрагимович аз Интер будааст. Златан худаш ҳам намехост ки бо Мауриньо кор кунад ва ба тарки даста кардан менигарист. Ибрагимович бозингари калидии Интер буд ва бояд ки Мауриньо ӯро нигоҳ медошт. аммо баъди нокомӣ дар Лигаи Чемпионҳо ҳамлагари шведӣ хоҳиши ба Барселона гузаштанро кард. соли 2009 ӯ Интерро тарк кард ва ба ҷои Златан Самуэл Этоо омад. ҳамзамон аз даст додани Арен Робен боз як хатои бузурги Мауриньо ба ҳисоб меравад. Робен дар Челси манънашаванда буд ва гузаришу зарбаҳои қавияш бо пӯи чап сабаби асосии шикасти рақибон ба ҳисоб мерафт. қарори фурӯши Робен соли 2007 ба дастаи Реал Мадрид муаммоҳои зиёдро ба бор овард. Робен бо воридшавии олияш ба ҷаримагоҳ ва зарбаҳои топнокаш машҳури дунё шуд. муваффақиятҳои ӯ дар Бавария бошад аз чӣ қадар ҳамлагари сатҳи баланд буданаш дарак медиҳаду ин ҳамаро Мауриньо замоне аз даст дода буд. нахустани Хуан Мата ҳам саволҳоро ба миён овард ки сармураббии португалӣ чаро ба натиҷаҳои ӯ аҳамият надод. вале баъдан маълум шуд ки Мата ба тактикаи Мауриньо рост намеомадааст. ҳамин хел Челси Хуанро раҳо кард, нафареро ки мухлисон дӯст медоштанд. ҳатто баъди ба Юнайтед рафтанаш ӯ ҳаводоронашро бо зарбаҳои ҳадафрасаш хушҳол мекард. хуб дӯстон, ин буд иштибоҳҳои бузурги Мауриньо дар вақти сармураббигиаш. фикри худро оиди Жозе дар комментария қайд кунед ва навори навбатиро мунтазир бошед. хайр дӯстон.